Салом алейкум ҳамада бародаро. Саҳар хати хестам видео кардестам барои ки саволо бисёр ҳам дар телефон ҳам қас савол додестан баром успед накардастам ҷавоб доданда. Дина видео биромад дар бораи амнистия тоҷико. Баъд мо қатъи мардак Александр Калинин қатъи бо прямой эфир кардем. Хай кадоми саволда ҷавоб додем, кадомиш да не. Бисёр одамон ба фикр фаҳмидан, бисёр одамон ҳола фаҳмидаги нестан чӣ кор кардан дар корай. Ҳозир ман чизе ки худам медонам, чизе ки худам фаҳмидам, ҳамаша шумодан нақл мекунам бародаро. Одамоеро ки мисол суд бе ягон депортация, бе выдворения, запрет въезда доранд, метавонанд бираванд любой отделе ки ҳами наздикишона баранд ҳамунҷа отпечаток биспоранд, суратшон мегиранд авҷа, дар ҳамун китоб рӯйхатшон мекунанд, мегӯем дар журнал рӯйхатшон мекунанд, баъд мераванд главни зданияи МВД. Адресоша вале ман дар поини ҳамин видео мемонам, ё ки вақти ман ташкил дар интернет ёфтам, дар инҷо менависам. Уҷа дар шумо мерен, мегӯен ки ман мехоҳам заявление бинависам барои амнистия. Баъд шуморо мегӯянд ки шумо споридин отпечаток пальца, суратон гирифтан, шумо мегӯен ҳо, баъд мегӯянд дар кадом улица, номи улицае ки споридагиен отпечаток пальца, дар ёдтон бигирен, дар ҳамун дури МВД шуморо мепурсанд, шумо гап мезанед. Шумо гап мезанед, ӯ занг мезана уҷа, мефаҳмад ки ҳамаш дуғрияй, ҳама документотона проверка мекунад, суд чӣ қадан мегира. Агар ки мисол статьяи шумо 26 пункт 4 пункт 8 боша, шуморо мигратсиони картаи навтон мета, агар ки худтон дошта бошен, дар пиштиш менависа ки мисол ҳами 3 моҳи дига продлит мекунанд, мисол фаҳмидем, 3 моҳи дига продлит мекунанд, баъд тамом, гӯё шумо ай нав ай Тоҷикистон омаден, мисол шумо бояд прописка кунед хутона дар ягон ҷо, дар мисол регистратсия кунед. Не ки чӣ хеле ки динаи марда гуфт ки гуфт дар ҷои мисол дар почта накунанд, дар посредникҳо накунанд ки ва ё сум пумошона мегиранд, не ки мисол хай марда гуфт сум пумошона мегиранд, не ки дар база мисол дар ҳамун рӯйхат намемонанд, шона фребшон мекунанд. Баром қайё ки гуфт дар соҳибои хона қатъи бикунанд, ҳам мисол ки бигем ай сарака ҳама ба легальна зиндагӣ кунанд, мисол ҳама хеле мисол честна. Вақте ки легальна зиндагӣ мекунӣ, бо легальна требоват мекунӣ. Мисол агар сумта натиян ҷои корда, ту мегем мисол ягон ҳеҷ кана метарсем ба документот туғрияй, мисол зон дарозай. Баром қа гӯё ки дар соҳибои хона ё ки дар ҷое ки кор мекунен, ай ҳамун работодател шумо ҳақ дорен ки пурсен, мисол шумо дар ягон ҷо прописка кунанд, барои ки ҷадасе трудовой договор, хай бисёр тоҷикои ҳамин трудовой договор намекунанд, ҳамиш кам безе ба нарушение закона. Бародаро бо ҷа да гап рафтаиста ки мисол дурӯғай ихали ухали. Ман ки чӣ гуфта намедонам, чизе ки ҳамун мардак вай марда гуфт ки ман айдаҳани начальники МВД фаҳмидагим ин гапа. Александр Калинин гуфт. Дар новостиҳо биромад, чанд сайтҳо ҳаст, Вести, Пести, ҳамиҳо ҳамашон дар сайтҳошон нависондагианд ва ё бигем гапҳои дурӯға чиза наменависанд, ҳам баъд ай проверенный источник менависанд. Источникшон дина новости биромад Александр Калинин, яъне мисол айдаҳани Александр Калинин гирифтан, навистан, мисол хабар биромад дар сайтҳои новости. Сообщение ки шумо менависем бародаро, бисёр сообщениётон ман ҷавоб наметавонам. Барои чӣ? Барои ки шумо бо мепурсен ки ман депортация дорам, чӣ карӣ кунам, маро выдворение кардагианд, чӣ карӣ кунам. Боз мегӯям ки одамое ки выдворение доранд, депортация кардагианд, шуморо через суд мисол сир кардагианд, яъне въездотон маҳкам кардагианд, через суд боша намешавад. Одамое мисол чӣ хел бифаҳмонам шуморо, шумо прописка ама чӣ дорен, тамом мешавад пропискатон, не ки зиндагӣ кардестен, мисол 1 моҳ 2 моҳ дига местен, 3 моҳ местен, кор мекунен, исусу аймлисо мегирезен, мисол ба ҷо шида кор мекунен. Баъд вақт соаташ меяд, шумо мегӯем мерам Тоҷикистон. Штрафи чӣ надорен, мерен Тоҷикистон, чанд қа месен, меоен ки въездтон маҳкамай, шумо запрет дорен. Ҳамин ҳолатда шумо дар амнистия меғалтен. Агар ки шуморо биқапанд дар раҳрӯ, депортация кунандтона, выдворение, суд, ихали шумо не, барои ки ҷас бо статьёш дига мешавад охир мисол. Барои нами одамоеро ки ҳамхе просто чун намедонанд барои чӣ въездошона маҳкам кардагианд, мисол 1 моҳ 2 моҳ бе прописка зиндагӣ кардагианд, мераванд Тоҷикистон, ё ки дар ҳамиҷа мисол пропискаҳошон тамом шидагиай, ҳоли милисо қапидагӣ нестаншона, бирен шумо дар амнистия меғалтед. Инҷа дар боз савол буда ки агар ки мо бирем милисахона худмон бе документ бе ҳечи моро меқапанд, маҳкам мекунанд. Гуфт ки ҳамун мардак Александр Калинин
гуфт ай 25 март, яъне ай ҳамин рӯз то 24 апрел шуморо мисол бигем ҳақ надорам маҳкам кунанд, шумо дар амнистия меғалтен. Давомиш саволи ай ҳамада саволи бигем главни савол ман дар бисёр менависам ки Фарик мо дар Тоҷикистонем чикор кунем, киҷо бирем? Ҳамин мардака пурсидем дар прямой эфир, гуфт ки ай баъза тоза кадестиян, гуфт одамое ки дар Тоҷикистонан ва ё просто ждат кунанд кай номошон ай ҳамун баъза нест мешава. Баъд шумо мегӯед чихе мо буфаҳмем, то динара ҳам сайти ФМС кор намекард, яъне шумо худтон самостоятельно через телефон, через компютер метавонем бидорем сайти ФМС. Ман видео кардагӣ будам, сайт кор намекард. Ҳозир кор даромад, неми дина бегаҳ кор даромад, саҳар бома даромадам, неми рӯз даромадам, дидам ҳамун мардак Александр Калинин дар страницаш дар ВКонтакте дар стенаш нависондагиай ки сайт кор даромадагиай, одамо бо савол додагиан дар комментария, на самом деле уҷа ҳо нависанд, мисол бо дига одамо ҷавоб додагиан ки ҳо кор мекунад. Шумо метавонед одамое ки дар Тоҷикистонен хитон через телефонотон, через намедонам хештаотон, ҷиянотон, ҳаматон мисол ҳаста, интернет компютер аст, интернет кафе мерен, месанҷен, номи фамилиятонро мезанед, даниётонро пур мекунед, ба кадом паспорт омадагиен, Россия гузаштагиен, мисол прописка кардед, ҳамун паспорта даниёша мезани дар сайти ФМС, мисол специально ҷо дорам барои санҷидан, менависа ки имеется основания для неразрешения въезда к ним халия, ё ки нет оснований для запрета. Агар ки нет оснований бага, значит въезди шумо ҳуяй. Агар ки бага ки на основании мисол хай агон чиз въезди шумора кадом Московская область ёки Москва маҳкам кардагиай, ёки ягон шаҳрҳои дига шумо уже бифаҳмед ки въезди мисоли ёки номи шуморо тоза кардагӣ нестанд, ёки шумо чанд нарушение дига доред, яъне мисол статьяи шумо бо вазбинтаре хай мегӯем, да, мисол статьяи шумо 26.48 нест, бо дига статьяи, а ҳозир фақат ҳамин статья дар амнистия медроя. Хеле ба фикр фаҳмидем барои Тоҷикистон ждат мекунем, номатон ай баъза бояд нест шава. Инамҷада рост гапа бигӯм ку хай сообщениёро бози нишонтон бутам бовар мекунед, намекунед, инамҷа ку хай сообщени шапак ҳама да успед намекунем охи ҷавоб додан да буфаҳмем бародаро. ВКонтакте, Одноклассники бо занг мезанам, таги видеои YouTube. Гуфтастам ки бародаро як тания 3-4 бача бошад, студенто русиро буфаҳманд, бидонанд, камтар шустри бошанд, бинависен ман дар ВКонтакте, дар Одноклассники без салом алейк бинависен ки мо намхали одамо намхали метавонем ёрдам битем. Ман номери шуморо ёки чизотонро дар таги видео мемонам, баъди видео ки агар ки буроя шумо бинед, кадоме ки мехоҳад ёрдам додад дар халқи Тоҷикистон, дар халқи тоҷико бинависен. Ман номери шуморо менависам, адресотонро менависам, шумо проверка кунед ақаллан ному фамилиями одаморо кани везшон ҳуяй маҳкамаи чихалӣ камтар ёрдам битем, хуб мешавам. Ҳеҷ када шуморо сум намета, шуморо ҳеҷ када сум намета, чиста барои ёрдамай. Нашод бо сум додан. Дина ҳамун марда гуфт ки ягон кас да гуфт пул натиен, ҳеҷ ка гуфт сум требовать намекунад. Агар ки ягон кас сум талаб кард ёки ягон чӣ гуфт ёки бигӯяд ки сум битем мо визди шуморо ҳуй мекунем халӣ хали, гуфт ҳамаи дурӯғай, ҳеҷ када сум додан дар кор нест. И ҳама значит мошенничествоай. Ҳеҷ када сум натен, хитон бирен. Ман пешакӣ ҳамин марда қати гап задам, қати ҳамин Александр Калин гуфтам, одамо мегӯянд ки шумо сум кор карданед, шумо фирем мекунед. Гуфт ман вообще дар бораи сум гап намезанам. Гуфт ман барои чӣ сум бигирем? Гуфт пеши ман шумо намебиёед ки ман шуморо барои миҷа биёрам уҷа. Гуфт чӣ сум бигирем? Гуфт хитон мерен ҳамаша мекунед. Не ки гуфт агар ягон қинди, ягон нофаҳмӣ шава, гуфт бинависен, занг бизанед, номероша чанд газарои кардам. Охири ба фикр дами комментариҳо ҳама ҷо да ҳастай. Дар ҳаминҷаро мемонам хай номерша. Дар таги видео не ки вай номераш ай дастае ки одамо миллиард одам занг мезанад. Номерош занита ёки куштагиай. Барои намуха одамо хиёл мекунанд ки ин номер дурӯға не. Ман ба ҳамин номер дина хачи гап зада будам. Боз мегӯм як бор дига ман дар саволое ки депортатсия, мисол дигар саволое ки выдворение, ман хеле саволда ҷавоб наметавонам дар ВКонтакте ёки дар Одноклассники. Фақат гуфтаистам кадоме ки ба статьяи 26.4.8 ана вай дохил мешавад, дига статьё намешавад. Мисол ҳамун қоғазоро хитон бухонед, қоғазое ки дорен чанд кас рой кардагиай бухонед, намҷода чанд статьяи дигаи шумо дохил намешед дар ҳамин амнистия. Баъд одамое мегӯянд ки мо мисол просроченный паспорт дорем ёки паспортомон гум шудагиай. Агар ки паспортотон просроченный бошад, мисол срокаш гузаштагӣ бошад ёки гум кардагӣ бошед, шумо мерен
посольство, консульство Тоҷикистон. Ҳамунҷода шумо возвращение на родину мегирен. Ба ҳамун возвращение на родину шумо 2 ҳафта вақт доред. Дар ин 2 ҳафта шумо ҳамин корора карда метавонед. Хай як борга тез одамое ки дар Тоҷикистонан интизор шавен, айбат задан номаи шуморо мегиранд. Чихе шумо бифаҳмед ки номи шуморо гирифтанд ё ки не, сайти МВД проверка кардан кор кардестай, метавонед дар ҳамунҷа ному фамилиятонро бизанед, бисанҷед. Агар ки запрет надошта бошен, тамом, значит шумо ҳуяй. Агар ки боша, камтар ёки ждат кинен, ёки нашава вообще, значит шумо ба дигар статья шуморо весона маҳкам кардаги, яъне статьяи шумо дар амнистия туғрӣ намегира. Кадом статьяи? Статьяи 26.4.8 анами статья фақат дар амнистия дохил мешава. Ба фикрам тамом. Саволое ки боз мегӯям савол ҳар хел натем бародарос, хай гуфтам кадом чи дар чи дохил мешава. Инам хали хабар буд. Сайт МВД кор кардестай проверка кардан метавонен. Фаҳмодум чӣ кор кардан дар корай, чӣ кор кардан дар кор нест. Ҳеҷ када сум пум натен, кадоми сум талаб кард, и незаконне сум талаб кунӣ, ҳеҷ када сум натен. Милисое ки дара меқапантона мумкин як хелеш надонанд ки ҳамхали закон баромадагия, барои ки дар ҳеҷ ҷо официально гуфтагӣ нестам. Натарсен, мерен адел, дар адел ҷода гап мезанем ки амнистия ҳамхали ҳамаша мефаҳмонед. Илтимос, ҳамин видеои ки нимози шумо тамошо доред, ссылкаша ёки ҳамия поделиться кунед дар одноклассники, дар ВКонтакте, ҳама ҷода ки штоб ҳамин одамо ай дигар шаҳрҳои мисол майдаҳо, ай дигар деревняҳо, ай ҳама ҷо бифаҳманд, бинанд, класс монанд видеоро дар одноклассники тичава, ҳамаи мисол бародари тоҷик успед кунанд дар ҳамиқа вақт запретошонро кушоянд, ай сарака легально зиндагӣ кунанд. Ман дар кор нест на пиар, каналма реклама кардан, мисол су барои ман не, барои худтон кунем бародаро, ман дар кор нест на запрет ма кушодан, на депортация, чи надорам. Ман 4 сола прописка дорам ай тарафи университет, ман любой шаҳр чи Россия рафта метавонам, ба билет зиндагӣ кардан метавонам. Ман дар ҳеҷ дар кор нест. Ман барои шумо кардестам, шуморо ёрдам битем бародарон. Ман дар ҳамин видеоро паҳн кардан. Ин видео рӯзи 25 март 2017 баромадагия то 24 апрел амнистия давом додеса. Дар ҳамиқа вақт ман старатсия мекунам шумо дар информация додам. Видеоро паҳн кунед, ҳама бидонанд. Ман барои рекламаи ман не, барои чизҳои ман не, ман дар ҳеҷ ҷо тамоман дар кор нест. Ман запрет дорам, чи надорам. Ман чи хеле медонед, любой шаҳр метавонам рафта девонагӣ карда бо омада. Не ки ман барои шумо мехоҳам ки шумо визаотонро ҳуй кунед, кадоме ки мисол хештаворош маҳкамаи чиай, ёрдам битем бародарои худмонда. Студентҳо бинависен обязательно чӣ кунем, интизор шавен диге. Ба фикр ман инам хали видеои коротки мекунам, бе фон бе ҳеҷ, инам хали карда дар раҳ рӯ чизе хабаре ки фаҳмидем сразу шумо да гап мезанем. ҳозир фаҳмидем ки сайти ФМС кор кардестай, инам видео кардам партофтам. ҳозир бо дар одноклассники видео мекунам, камтара ки мегӯям сайти ФМС кор кардестай, бародаро мисол вай кунед. Инам хали гапа хабар буд. Кадоме ки намефаҳмад чӣ кор кардан дар корай, агар ки статьятон 26.4.8 боша, бинависен, ман ҷавоб метавам. Без салом алейк, я хеле мегӯям ки фарқ мумкин савол битам, ждал мекунам местан. Успед намекунам, бинависен ҳо бите саволта бите, мисол бо як соат салом алейк кунем, ҳолпурсӣ кунем. Вақти хали ман надорам, бародаро бифаҳмед. Ҳамин бинависен сразу без салом алейк, бинависен. Фарқи нам хали чӣ кор кунам, ёки мисол чӣ кор кунам, куҷо бирам. Инам хали сразу саволтона битен. Хай ки салом алейк қарзане ки вақти хали успед намекунем, охи 50-60 сообщений дар як соат меояд. Бо фақат дар одноклассники, бо дар ВКонтакте бифаҳмед мара бародаро. Ҳаматон да хай. Бо ҳастанд мисол бародарои ҳамин Тоҷикистон